ҳамоиши илмӣ назариявӣ дар мавзӯи тахти сангин мероси таърихии халқи тоҷик ки бо иштироки муҳаққиқон, олимону бостоншиносон, кормандони вазорати фарҳанг ва омӯзгорони донишгоҳҳои мухталифи кишвар дар осорхонаи миллии Тоҷикистон баргузор гардид, ба ифтихори таҷлил аз 2500-солагии ин ёдгории нодири таърихии халқи тоҷик бахшида шуда буд. иштирокдорон дар мавриди тахти сангин бо маърузаҳои тахти сангин маркази динии Орионвеҷ, тахти сангин маркази омезиши тамаддуни Юнон ва Бохтар, ҳифз ва муаррифии тахти сангин дар замони истиқлол, тахти сангин пайвандгари тамаддуни Осиё ва Аврупо, хазинаи Амударё дар осорхонаи Британияи Кабир ва дигар мавзӯъҳо баромад намуда, зикр намуданд ки ин ёдгории нодир марбут ба асрҳои 5 то мелод ва 2 мелодӣ буда дар ноҳияи Хубодиёни вилояти Хатлон ҷойгир аст. Тахти сангин ба номгӯи феҳристи мероси фарҳангии умумибашарии ЮНЕСКО аз ҷониби Тоҷикистон пешниҳод ва соли 2015 ба феҳристи мероси фарҳангии умумибашарии ЮНЕСКО ворид карда шудааст. ҳадаф аз баргузор намудани конференсия имрӯза ин албатта дар сатҳи ҷумҳуриявӣ баргузор намудани ин конференсия ва ба ин восита яъне ки мавриди таҳлил қарор додани паҳлӯҳои гуногуни осори таърихӣ ва аҳамияту муҳимияти ин ёдгории қисмати ҷануби кишвар мебошад ки дигар паҳлӯи муҳимияти ин конференсия албатта ба инобат гирифтани паҳлӯҳои илмӣ аз нуқтаи назари олимону муҳаққиқон баррасишаванда баҳри истифодаи васеъ дар бунёди имитатсияи ёдгории тахти сангин дар осорхонаи миллӣ ба ҳисоб меравад. тавре олимон ва бостоншиносон зикр доштанд, тахти сангин бештар ҳамчун хазинаи Амударё ё ҷавоҳироти окс иборат аз нигораҳо, ҷавоҳироту тангаҳои тиллоӣ ва нуқрагин маълум аст. соли 1877 бошад аз ҷониби тоҷирон номгӯи нигораҳои нодир харидор карда шудаанд. ин намунаҳои нодири ёдгориҳои халқи тоҷик дар осорхонаи миллии Британия дар шаҳри Лондон нигаҳдорӣ мешаванд. инчунин арзёбӣ шуд ки аз ҷониби гурӯҳи бостоншиносони Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон бозёфтҳои хеле нодир ба мисли гӯшвораҳои тиллоӣ, тангаҳои давраи Юнону Бохтар ва сафолапораҳо пайдо гардидаанд. қисми зиёди бозёфтҳоро ашёҳои аз фулӯзот, тилло, нуқра, биринҷ, оҳан, оҷ ва устухонҳои муқаррарӣ, шохи ҳайвонот, гаҷ, гили пухта ва хом, санг ва шиша сохташуда ташкил медиҳанд. яроқу аслиҳа ба мисли пайкон, найза, шамшер, ханҷар, сипар ва ғайра хеле зиёд дарёфт шудаанд. дар анҷом миёни олимон, муҳаққиқон ва бостоншиносон дар мавриди тахти сангин мероси таърихии халқи тоҷик муҳокима ва табодули афкор сурат гирифт.